ҳамада салом дӯстон, хуш омадем ба канали SM Шарипов ва ман ҳастам бо шумо муаллифи ин канал Муҳаммад Шарипов. имрӯз гап мезанем дар бораи як мавзӯе ки вақтҳои охир аз ҳамада зиёд дар ҳамин бора шумо дархост кардесин дар комментҳо. Ин ҳаст Ҷефри Эпштейн. баъзе одамо ҳатто Эйнштейншам менависанд. Ин мавзӯе ҳастае ки дар тамоми ҷаҳон аллакай паҳн буд, лекин ман фикр намекардам ки дар шумоам ин ҷолиб боша, чунки дар ҳама ҷо аллакай ин маълумот ҳаст дар ин бора. аз ҳамин хотир намекардам видео, чунки ин хеле мавзӯе ҳастае ки дар бораи хориҷай, дар бораи дигар одамое ҳастае ки ба мо тааллуқ надорад, баъд дар коммент менависанд ки ту чӣ кор дорӣ ба ӯ. аз ҳамин хотир намекардам ша, лекин вақтҳои охир нигоҳ кардастам ки шумо беист нависондаистем ки маст Ҷефри Эпштейн. аз ҳамин хотир марҳамат бародор дар эбач. агар ки шумо дар кишварҳое қарор дошта бошед ки ба мисли Русия маҳдуд кардагии интернет, ба мисли сомонаҳои YouTube, Instagram ва ғайра, шумо метавонед ки ин мушкилиро бартараф кунед бо истифодаи VPN. Истифодаи VPN каме барои баъзиҳо душвора, мо ин мушкилиро ҳал кардем. ссилкаи якум комментария будаги қати бигзарен ва ё ин ки бо рақамҳое ки дар рӯи экран ҳастаи Telegram дора. менависен калимаи VPN. ман махсус мутахассис вобаста кардагим ки ҳамаша ба шумо мефаҳмонам, агар ки ягонҷиша нафаҳмидин. ва ҳамчунин VPN на танҳо мушкилии интернета бартараф мекунад. новобаста аз оне ки шумо чӣ тариф дорин, чӣ симкарта дорин, дар кадом минтақа қарор дорин, надорин, фарқ надора, ин VPN ба шумо трафики интернетӣ метиҳад ки тавассути ӯ метавонед шумо интернет истифода кунед. ва ҳамчунин бо роҳҳое ҳастае ки тавассути ин VPN шумо метавонед пулам кор кунед. яъне ки маълумоти бештараш бардоро бо рақамҳои рӯи экран ё ин ки ссилка якум комментария будаги қати бигзарен рост Telegram мерава. мехонем яке аз ҳуҷҷатҳоеро ки паҳн карда шудаги аз маводҳои ҷиноии Ҷефри Эпштейн. дар дохили заврақу шоҳиди оне шид ки чӣ гуна кӯдакҳоро пора карда, узвҳои дарунишонро бароварда, аз дохили рӯдаҳошон ахлотҳои ӯҳоро дастрас карда хӯрданд. ва ҳамчунин ӯ таҷовуз шуд аз тарафи Ҷорҷ Буш. Как такое возможно? ҳоло блогерҳои хейтерое ки дар бораи Россия видео мекарданд, мегуфтанд ки дар бораи Запад намекунад, барои хотире ки дар Запад. дар ин видео чӣ мегуфта бошанд, ман ҳайрон мешам. ва ҷолибияти дигараш оне ҳастае ки рахиди ҳукумати Амрико паҳн кардагиай. дар умум Ҷефри Эпштейн кияй чӣ кор мекард, барои чӣ хотири қадар сарусадо дар бораи ӯ, дар бораи ҷазираи ӯ, дар бораи ҷазирае ки ӯ ба уҷа духтарора ноболиғоро бурда ва таҷовуз мекард. на танҳо худаш, балки бо ҳамроҳии дигар одамои баландмақом. барои чӣ хотир мо дар замони гузашта дар бораи Ҷефри Эпштейн гап задастем, чунки ӯ мурдагиай. бале бардор, ҳамин қадар сарусадо болои корҳои шахсе ки мурдагиай. барои чӣ? аллакай шахс мурдагиай ку. ҷолибияташ дар ҳамин ҷае. як хабари кӯтоҳ бародаро ва ғазабӣ нашен аз сарпарастҳои барнома, чунки сарпарастҳо ҳастанд ки барнома ҳаст. шумо инро бояд фаҳмед. тамошо мекунем, инам ба фоидаи шумоа ва баъдан давом метиҳем. лайк монданро фаромӯш накунед. агар ки муҳлати регистратсияи шумо ба поён расидагӣ боша, бо роҳи осон ба хоси Алло бехатар ва бедепорт рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед аз тамоми шаҳрҳои Русия дар муддати 24 соат тавассути самолёт шуморо ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. чипта ба ҳар ду тараф дар боло ин ронандаҳои бо таҷрибаи таксиҳое ки ба шахсҳои беҳуҷҷат дар сарҳад кӯмак мекунанд. ҳамчунин бо тавассути ин рақамҳо шумо метавонед ки чиптаҳои ҳавопаймо ва ё ки роҳи оҳан ба тамоми ҷаҳон бо нархи дастрас ба даст биёред. рақамҳо дар рӯи экран муроҷиат кунед. ин духтар нақл мекунад ки ӯро фурӯхтанд ба миллиардерҳо, ӯро фурӯхтанд ба одамои ҳукуматӣ, ба профессорҳо ва ҳатто аъзои оилаи Карол, яъне ки дар инҷа Британияро дар назар доранд, кишваре ки ман қарор дорам. ин одамои баландпояи ҷаҳонӣ буданд. ин шахсое буданд ки ҷаҳона идора мекунанд. дар инҷа хуб фаҳмида намешавад ки духтар худша таъриф кард ки бо чунин шахсо ҳамхоба шудагиай ва ё ин ки ҷабрида будани худша нишон дод. барои чӣ хотир ман хеле гуфтасам нисбати ҷабридаҳо, чунки танга ду паҳлӯ дора. то охири видеоро тамошо кунед, мефаҳмед. дар мавзӯи Ҷефри Эпштейн агар ки мо видео кунем, моҳҳо метавонем видео кунем, чунки хеле ҳам ин масъала калоне бародаро. лекин ин видеоро ма видеои асосӣ мекунам ки аз ҳама паҳлӯш ҳаракат мекунам шумода бифаҳмонам, як видеои умумӣ шава. лекин алоҳида агар ки бихоҳед, баъдан алоҳида карда бо мешавад дигар қисмҳоша. лекин дар инҷа кӯтоҳ ҳаминчунин кӯтоҳак аввал гап мезанем дар бораи оне ки худи Ҷефри Эпштейн кияй. якумаш ки Ҷефри Эпштейн ин яҳудияй, яҳудии Амрико. акун баъди хабараш шунавидан, дига аз корҳои ӯ шумо мумкин ки ҳайрон нашин.
таваллуд ва ба оя расидагӣ дар Нью-Йорки Амрико баъди хатми донишгоҳ ба мактаб ҳамчун омӯзгори математикаву физика кор мекунад. Муҳимияш дар ҷа оне ҳастае ки ӯ дар мактабе кор мекард ки талабаҳо фарзандони шахсҳои мансабдор ва хеле ҳам сарватманд буданд ва дар рафти ин кор волидайни мактабхоно ӯра мушоҳида мекунанд, маҳорати ӯра аниқтарш ва баҳои хеле ҳам хуб дода ба ӯ кӯмак мекунанд ки дар корҳои молиявӣ ба зинаҳои баланд барояд ва ҳамин тариқ ӯ оҳиста оҳиста шахси сарватманд мешавад. Кор мекунад дар бонк, тавсияти молиявӣ мешавад ва ҳамчунин гуфта мешавад ки сарукор дошт бо пирамидаҳои молиявӣ. Касе ки агар надонад, пирамидаҳои молиявӣ ба мисли QNet, ба мисли Atomiya чия, намедонам Granatavia, чанд ҳам хеле бисёриҳо ҳастанд ки мумкин аст шумо бидонен имрӯзо. Яъне ки ино як роҳҳое ҳастанд ки ҳамчунин муаррифӣ карда мешавад, гӯё ки ту дар онҷа пул кор мекунӣ. Дар асл не. Яъне кӯтоҳ карда агар бигем, ин як роҳи қаллобӣ ҳастае ки шахсе ки ин корро ташкил кардагиай гунаҳгорш кардан хеле ҳам душворай. Чӣ гуна ва барои чӣ? Аз ҳамин хотир ира пирамида мегӯянд бародаро. ҳатто шахси ин корро ташкил кардагӣ метавонад ки қонунӣ кор кунад. Ана ҳамин хеле мушкиле ин кор. Ва баъди ҳамаи кор Ҷефри Эпштейн таъсис мета ширкати хча бо идораи молиявӣ. соли 1984 аллакай дар синни 31 солагиш ӯ миллионер мешавад ва дар рафти ин роҳе ки ӯ ба қуллаҳои баланди молиявӣ хча мерасонид, ягон хел ҷинояте ки ӯра гунаҳгор карда бошанд ва пушти панҷарашидагӣ боша, дар ӯ мушоҳида карда намешавад. Ва албатта ки агар дар рӯхунак бигирем, пирамидаи молиявиша ва дар ҳуҷҷате ки ӯра гунаҳгор мекунанд ва ба ӯ супорда шудагӣ аз тарафи мақомот дар соли 2008 гуфта мешавад ки аз соли 2002 то 2005 Ҷефри Эпштейн бо роҳҳои фиреб духтарҳои ноболиға ба назди худаш даъват кардагиа. ва ҳамчунин гуфта мешавад ки маҷбур мекарда ӯро то ки биёянд ба дар бори ӯ ки дар Манхэттени Нью-Йорк қарор дошт ва ҳамчунин дар ҷои дигаре ки ӯ истиқомат мекард, Palm Beach, Флорида. Чӣ ба ҷо даъватшон мекарда? Ане маҷбурӣ даъватшон мекарда. Барои чӣ? Барои он хотире ки бо ӯ алоқаи ҷинсӣ кунанд. Яъне ки гап дар бораи духтарҳои ноболиғ рафтааст. Акнун ма дар аввал чӣ гуна ки шуморо гуфтам ки танга ду паҳлӯ дора ва дар ин ҷа агар ки аҳамият додагӣ бошед шумо, ма суханоеро гуфтам ки дар маводҳои ҷиноӣ ӯ нишон доштагиай маҷбур ва баъдан даъват мекард. Яъне ки чӣ хел? ҳайрон меша. Баъдан гап мезанем. нигоҳ кунед, шумо лайк фаромӯш кардагӣ набошед бардоро. Дар коммент бисёр ман мебинем комментҳое ки брат видео бикун, видео бикун, видео бикун. Яке нигоҳ мекунам, ё ки чиликотон дар ман медай, ё ки чӣ хелия. Лайк муҳиме бардоро. Барои ма пул наметия лайк. Барои видеора хезондан муҳиме. ҳа видеора ки хуб дастгирӣ кардан, мара бо баъдаш мефора ки бо видео кунам. ҳамаш оддия. Яъне ки гуфта мешавад ки ӯ маҷбури духтарҳои ноболиға ба ин ҷойҳои худаш даъват кардагӣ, бо ӯ алоқаи ҷинсӣ кардагӣ ва баъдан садҳо долларро ба ӯ додагӣ. баъдан аллакай чӣ гунае ки дар пирамидаи молиявӣ таҷриба дошт, пирамидара дар ино ҳам истифода мебарад. Яъне чӣ гуна? Аз ҳамун духтарҳое ки ба назди худаш даъват мекард барои алоқаи ҷинсӣ, ӯро бо маблағ метиҳад, то ки уно худшон бо баъдан духтарҳои дигарро биёранд ки уно ҳам бо Ҷефри ва дигар рафиқҳои атрофии ӯ алоқаи ҷинсӣ кунанд ба ивази маблағ албатта. Ва албатта ки ҳамаи гуфта мешавад дар нохунак маҷбурӣ. Дар сари шумо ҳам бисёр фикр рафтааст, чӣ гуна маҷбурӣ? Яъне ки духтара даъват мекунанд, худаш меояд, бо дигар дугунаҳош, бо дигарош ҳам меёрад, ҳамашон барои кор пул мегиранд. Барои чӣ дар ин ҷа маҷбурӣ калима истифода шудагиай? Яъне ки ҳамин тариқ Ҷефри Эпштейн метавонад ки гурӯҳи хеле ҳам калони духтарҳои ноболиғеро ташкил бития ки метавонист истифода барад дар талаботи ҷинсии худаш дар Нью-Йорку Palm Beach. Ва тамоми ҷабридаҳои яъне ки духтарҳои ҷабридаҳои ин воқеа шуморашон ба 47 нафар мерасад ва бисёриҳошон дар вақте ки ӯро таҷовуз кардан 14 сола буданд. Яъне ки ҳамун маълумоте буд ки соли 2008 мувофиқи ин ӯро гунаҳгор мекунанд. А баъдан дигар маълумотҳо мебарояд ки дар ин ҷа гуфта мешавад ки аз соли 96 ӯ ин короша мекарда ва шумораи ҷабридаҳо ҳам аллакай аз ҳадҳо зиёданд. ва маҳз дар ҳамин ҷа маълумот дар бораи ҷазираш мебарояд. Акнун то ин лаҳзаи барномаро аллакай шумо дар бораи Ҷефри Эпштейн чӣ медонед? Як шахси хеле ҳам сарватмандӣ буд ки бо корҳои молиявӣ сарукор дошт ва духтарҳои ноболиға бурда таҷовуз мекард. Маҷбурие ки бо пулшон медод, не ки худшон меомаданд, бо дугунаҳошон меоварданд. Хай гап дар бораи ин не,
дар бораи оне ки аллакай шумо фаҳмидем ки ӯ кӣ буд. Якумин айбдоркунӣ яъне ки шикоят нисбати Ҷефри Эпштейн соли 2005 шурӯъ мешавад. Як зан ба полис муроҷиат мекард ки хештдухтари ӯро ба хонаи Ҷефри Эпштейн даъват карда, маҷбурӣ $300 додиян ба ивазе ки ӯ массаж куна Ҷефрира ва либосоша бадар куна. меён ки либосашо бадар карда ӯро массаж кунад. Ва бале бардор, дар гуфтаҳои ман шумо мумкине ки чизҳои ғайриоддӣ бишнавен ки ман барои чӣ хотир мегӯм ки ҳам пулш додан бо ҳам маҷбурш кардан. Чӣ гуна мешавад ҳам пул бутӣ ҳам маҷбур кунӣ? Ин суханои ман нестае бардоро. Ҳамин хел дар делоҳои ҷиноие. Бале шуморо ҳамин ҳайрон мекунад, леки дар бораи масъалаҳо бо гап мезанем баъдан дар ҳамин видео. Ва албатта суханои ин зан дар бораи духтари 14-сола давом дорад ки баъдан мегӯяд ки баъди белибос массаж кардан ӯро тела метиҳанд ба шурӯъ кардани алоқаи ҷинсӣ ки дар натиҷа ин духтар фирор мекунад аз ҷои ҳодиса бигем ё ин ки массаж аз ҷои ҳодиса. Баъдин полис таҳқиқоти пинҳонӣ мегузаронад ки дар натиҷаи он муайян карда мешавад ки ба хонаи Ҷефри Эпштейн чунин духтархо бо шумораи хеле ҳам зиёд меомадаанд. Ва дар рафти тафтишот аз хонаи ӯ хеле ҳам маводои зиёде меёбанд ки ҳамаи ин гуфтаҳоро тасдиқ мекунанд. Яъне ки ӯ корҳои худшонро бо ба навор мегирифтиянд ва расму наворҳо дарёфт карда мешавад. Мебинем ки бо дигаҳем тари бибинем бо дигаҳ. Лекин фаромӯш кардан дар кор нестае ки дар ин вақт аллакай Ҷефри Эпштейн хеле ҳам шахсе буд ки ба забони тоҷикии оддии химон андак-мандак набуданд. мо одамои андак-мандак нестем. Ки ҳар як чунин шахсое ки ӯ бо ӯ алоқа дошт, бо алоқаи ӯ бо қатъи бо зиёдтар одамо буданд. Барои мисол тасаввур кардани шумо, дар байни ин шахсҳо буданд Доналд Трамп, Билл Клинтон, писари королеваи Британия Эндрю ва албатта ки беяҳудиё ҳам ягон чӣ гуфта намешавад дар инҷа Эҳуд Барак, премьер-министри пешинаи Израил. Яъне ки хеле ҳам шумораи шахсони зиёде ки мақомҳои баланд доранд ва на танҳо аз як кишвар, аз чандин кишварҳои ҷаҳонӣ. Тасаввур карда метавонед ки таъсири чунин одам чӣ қадар бақувват аст. Лекин ба ҳамаи нигоҳ накарда чунин одам ба ҷавобгарӣ кашида мешавад. Ман даъмиш роҳат мекунам ба хотири оне ки хеле тасаввур кунед шумо рост мо гап зада истем дар бораи шахсое ки президентан ки айбдор карда мешаванд, президентан. Дар бораи Доналд Трамп гап зада истем, дуруст? Ва на танҳо мо худи Амрико дар ин бора гап зада истем. Дар бисёр кишварҳо мешавад чунин ҷиноятҳое ки шахсои баландмақом мекунанд. Лекин гап дар бораи оне ҳастае ки чунин корҳо фош намешаванд. Яъне ки аҳамият дем бардоро. Чунин кор аз дохили Амрико баромадан ин маънои ӯро надорад ки чунин кор танҳо дар Амрико мешавад. Дар бисёр дигар кишварҳо ҳам чунин корҳо мешаванд, лекин ӯро ошкор намекунанд. Дар баъзе кишварҳо президент не ҳатто агар ягон депутат ягон коро куна, дар полис муроҷиат кунад, мегӯяд ки онаи чӣ та дигар кор надорӣ? Ай вазифат озод шуданӣ? Чӣ корш мекунӣ? Монуш брава. Дуруст? Яъне ки ҳамин тариқ баъди 3 сол баъди якумин муроҷиат соли 2008 Ҷефри Эпштейнро ба ҷавобгарӣ мекашанд ва албатта ки ҳабсам мекунанд. Ба ҳамаи дороиу кришаҳош нигоҳ накарда. Лекин ба муҳлати ҳабси ӯ на ҳама розӣ буданд. Яъне ки 18 моҳ барои тамоми ин гуноҳош. Ки агар шахси оддӣ яке аз чунин гуноҳҳоро 1% агар чунин гуноҳҳоро кунад, мумкин аст ки ӯро 20 сол битиҳанд. Ва фаромӯш кардан дар кор нестае ки ҳар як шахсеро ки ҳабс мекунанд, ӯ бо ба худаш шароитҳои гуногун дорад. Ҳуҷраи тоқагӣ, ҳуҷраи умумӣ, чӣ гуна шароитҳои Ҷефри Эпштейн дар маҳбас оне буд ки ӯ метавонист бароя аз маҳбас. Яъне ки барои ягон кори дигар шакна биёя ва мефаҳмед шумо ки дар чунин ҳолат чӣ гуна маҳбас нестае бигем. Як дар бори дигар додияган ки номуш маҳбаса бигем мешавад. Ва ҳамин тариқ ӯ дар натиҷа баъди 18 моҳ неву 1 солу 3 моҳ мебарояд аз маҳбас. Ва албатта ки баъди баромадани ӯ мардум хеле ҳам сахт ғазабӣ мешаванд ва рӯзноманигоро таҳқиқоти шахсии худшонро мегзаронанд. Дигар айбҳои ӯро ошкор карда. Бештар мардум норозигӣ мекарданд ба хотири оне ки Ҷефри Эпштейн шахсе ки духтарҳои ноболиға бурда таҷовуз мекардааст, фаромӯш кардан дар кор нестае ки на танҳо худаш бо ҳамроҳи рафиқонеш ки аз мақомҳои хеле ҳам баланд ҳастанд, аъзои ҳукумат ҳастанд ва дар натиҷаи ҳамаи ин танҳо худи Ҷефри 1 солу 3 моҳ ҳабс мешавад бо хеле ҳам шароити олӣ. аз дигар шахсое ки дар ин кор даст доштанд чӣ? ӯ ба ҷавобгарӣ кашида намешавад магар. маҳз ба хотири ана ҳамин ғазаби мардум бозам зиёдтар мешавад ки ин ба чунин рӯз оварда мерасонад
ки дар натиҷа маҳз ба хотири норозигӣ ва талаботи мардум делаи ҷиноии ӯро аз нав мекушоянд. Ва моҳи июли соли 2019 Ҷефри Эпштейна боз дубора дастгир мекунанд. Лекин баъди як моҳи дастгир кардан ӯ худша ба дор меовиза дар маҳбас дар синни 66 солагиш. مرک خوب یکم باره دارد کشته ایستن که اینقدر داد و وای داری акун дар ин ҳолат чӣ кор мекунӣ? Яъне ки мардуме ки норозӣ буданд, мардуме ки талаб карда истоданд ки ба ҷавобгарӣ кашава дига аз сар барқарор кунен делаша, аз сар барқарор кардан хай хуб розӣ шиден ҳама ина шахсе ки шумо гунаҳгор карда истодинша худша ба дор овехтед, тамом хай мушкилӣ бартараф шид. Чунин мумкине ки фикр мекарданд дигаро, лекин не баръакс норозигии мардум давом меёбад. гап дар бораи оне астае ки хадамоти махсуси амрико бо мағзи шахсҳои норозира қишқичак мекунад. дар ин ҳолат ғазабӣ ва норозигӣ будани мардума бештару зиёдтар мекунад ва дастгириам мекунад бигем мешавад. яъне ки сабаби мешавад ки ӯҳо бозам боварӣ кунанд ба фикрҳои худшон ва норозигии худшона давом бутанд. чӣ гуна ӯ ин кора мекунад? яъне ки фикре ки мардум дошт ки Ҷефри Эпштейн на танҳо худаш ин ҷиноята кардагия ва балки духтарро мебурд барои муштариҳои худаш, ки ин муштариҳо шахсҳои баландмақом аз ҳукумат буданд. ва албатта ки дар чунин ҳолат мардум чӣ фикр мекунад? Ки бале ин шахсҳое ки аз мақомҳои баланд буданд Ҷефри Эпштейна махсус ба қатл расониданд, на ин ки ӯ худша ба дор овехт, то ки делара пӯшонанд ва ба ӯ осебе нараса. ин фикри мардум буд. лекин дар ин ҳолат хадамоти махсус ин кора тасдиқ мекунад. ин теорияҳо ва ин гумонҳо ҳам сабаб дора бародаро, ино бесабаб нестанд. барои мисол мегирем худи ба дор овехтан. агар мо фикр кунем ки чӣ гуна рух дод. Ҷефри Эпштейн дар маҳбас дар махсус ҳуҷра қарор дошт ки камераи назоратӣ дошт шабона рӯзӣ, ба хотири оне ки худша ягон кор накунад. ва чӣ коре мешавад ки посбонҳо дар давоми як чанд соат ӯро тафтиш намекунанд ки бояд мекарданд. ва дар дафтаре ки қайд карда мешавад хабаргирии посбонҳо қайдҳои худшона сохта мекунанд. як чиз ҷолиби дигараш ки Ҷефри Эпштейн мувофиқи қоидаи худи маҳбас ки нисбати ӯ пешбинӣ шудагӣ буд, набояд тоқа мебуд дар ҳуҷраш. ва албатта ки ӯ тоқа ҳам набуд, лекин ба ким кадом сабабҳои номаълум ҳамсояе ки ҳамроҳи ӯ дар ҳуҷра қарор дошт дар як чанд муддат ӯра мебуроранд, яъне ки Ҷефриро танҳо мегузоранд. ва ҳамчунин як чиз ҷолиби дигар дар сабтҳои камераи назоратӣ аст аз ҳуҷраи Эпштейн. дар рӯзи марги ӯ як дақиқаи навор нест ки ин тасдиқ мекунад монтажа, яъне ки видео бридагия. куҷош бридагия? ҷоере ки бридан чӣ буд дар уҷо? ва ҳамчунин ба ҳамаи даҳшат нигоҳ накарда бардораҷа чизҳое дорад ки бо мешавад ки роҳат кунӣ. нигоҳ кунем ки кори ин ҷинояткор бо шахсҳои баланди ҳукумат алоқамандӣ дорад. агар ки мувофиқи ин теорияҳо ӯо даст дошта бошанд, мисол мегирем президента Доналд Трамп дигараш даст дошта бошанд ки ӯро бикушанд то ин ки хабар ба ӯ нараса. лекин бо ҳастанд дигар мақомотҳое ки дахлнопазиранд, ӯо бо таҳқиқоти худшона пеш мебаранд. мутахассиси тиббии судии Нью-Йорк муайян мекунад ки дар гардани Эпштейн як чанд нуқтаҳои шикастагӣ дарёфт карда мешавад, ки ин дар навбати худ шаҳодат аз оне метиҳад ки ӯра буғӣ кардагиянд. ва ба ғайр аз ҳамаи худи Эпштейн як чанд вақт пеш аз маргаш гуфтагӣ буд ки ӯра мехоҳанд ба қатл бирасонанд. барои чӣ? ба хотири маводҳое ки ӯ дора нисбати шахсоне ки хеле ҳам таъсири баланд дар на танҳо ҷомеа балки тамоми кишвару ҷаҳон доранд. ҷолибиятш оне астае ки баъди ин гуфтаҳош ба ӯ посбони иловагӣ наметиҳанд. ва ҳамчунин генерали прокурор Уиллам Барам розӣ намешавад ба сабаби аслии марг, яъне ки сабаби аслии марги ба дор овехтане. бале хай мумкин аст ки дар инҷа фикр кунӣ ино теория ҳастанд, мумкин аст ки вай худаш хича киштагӣ боша, изҳое ки дар гарданаш чандта роҳҳои шикастагӣ дида мешид, ина танҳо ба буғӣ кардан, мумкин аст ки дар вақти дор овехтанам худша ин корҳо шидагӣ боша. лекин шумо чӣ мегӯед ки магар иш ҳам сафбаданӣ метавонад боша ки як шахси дигарам худша ба дор меовеза дар маҳбас. ва ин буд Жак Лю Брюнел. ин шахсе буд ки ба Ҷефри Эпштейн кӯмак мекард барои дарёфт кардани духтаро. хай мумкин фикр кунем ки иш ҳам сафбадан я ду шахс, ҳеҷ гап нестай.
адариш чӣ мегӯянд ки Вирҷини ҷуфриам хича мекша. ин ҳам шахсе буд ки дар таҳқиқоти ин ҷиноят сару кор дошт. яъне ки хеле ҳам осона шахсое ки ҳамчун шоҳид метавонанд бошанд дар ин кор, шахсое ки мавод доранд ва шахсе ки ин кора таҳқиқ кардестай яке бора хичона мекишанд. ягон касали худкушак омадай. ба худо мерам хидмат мекушам. ва ён ки сафпадени нест. ва аз ҳамада як чизи муҳими дигаре ки мумкин аст шумо дигар фикр накунед ки сафпадение ва шуморо дар ҳайрат биёра.